салом алейкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо дар канали YouTube чӣ хел вкладкаи сообществоя кушоем нишон метиҳам. Бисёриҳо мегӯянд ки то 10,000 подписчик набошад ин функсия кушода намешавад ва ҳозир чӣ хеле ки мебинед дар канали ман 8785 подписчик, яъне 10,000 нестай, лекин вкладкаи сообщества кор мекунад. хоб барои кушодани ин вкладка чӣ кор кардам дар кор? Барои кушодани ин функсия ман чӣ коре кардам ҳозир ба шумо ҳамаша нишон медиҳам ва шумо метавонед ранги ман ҳамин хел кор карда ҳамин вкладкаи сообществоя ҳуй кунед. барои ин аввал медароем YouTube, баъд аз тарафи дасти рост угли болода значоки канали худмона интихоб карда канал ба дохил мешавем. бо аз тарафи дасти рост угли болое бинем се нуқтача ҳастае, ҳамуна меҷиқем. баъд иҷада айҳама поинангӣ справка отзив ҳамина интихоб мекунем. иҷада бошад отправит отзив интихоб мекунем. баъд ҷои сообщенида чизе ман навистам ҳамуна менависем. барои он ки ман ҳамин сообщения навистам баъда ҳамин функсия ҳуй кардам. хоб якум менависем: здравствуйте. баъд айво хоҳиш мекунем ки ҳамин функсия дар мо ҳуй кунад. баъде ки сообщения навистем отправит мекунем. баъд ӯво сообщенияи шуморо хонда проверка мекунад канали шумо канали авторский бошад, яъне видеои худатон бошад. дар шумо ин функсия ҳуй мекунад. вақте ки ин функсия дар шумо ҳуй шуд, шумо да сообщение мебияд дар электрони поштатон. чӣ хеле ки мебинед инами хеле сообщение мебияд дар электрони поштатон ва шумо да ҳамин функсия ҳуй мекунад. баъд шумо метавонед дар ин вкладка видео поделиться кунед, ё ки ягон сурат монен, ё ки гиф фото монен, ё ки ягон апрос монен, ё ягон текст навистен. чизе ки дар шумо маъқулай метавонед дар ҳамин вкладка монем. подписчикои канали шумо ин навигарии шумо сари вақт бохабар мешаванд. бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба охир расид. ҳама каса сарбаланду хонаобод бошед. фаромӯш накунед подписка, лайк, поделиться кардана. боқӣ ҳама каса дар паноҳи худо бошед. хайр.